дар даромадгоҳи кохи фарҳанг ва маркази иттилоотӣ ба номи Алоуддин Абдуллозодаи шаҳри Бохтар пеш аз маросими ҷоизасупорӣ намоиши дастовардҳои наврасону ҷавонон, ғолибони озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ ба маърази дид гузошта шуд. Намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва меҳмонон аз ин ҳамоиш дидан намуда ба ғолибону варзишгарони муваффақи вилоят баҳои баланд доданд. Қисмати асосии чорабинӣ дар толори кохи мазкур идома ёфта. Масъулин изҳор доштанд, ки ҷавонони вилояти Хатлон низ дар радифи дигар ҷавонони ҷумҳурӣ баҳри пойдории сулҳу субот ва пешрафту нумӯи соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат саҳми шоиста доранд ва маҳз ҷавононанд, ки дар оммавигардонии варзиш нақши асосӣ дошта ба шарафи пирӯзии онҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯшаҳои гуногуни дунё парафшон мешавад. Нахуст ба як зумра футболбозони наврас ва мураббиёни онҳо, ки дар соли 2022 дар мусобиқаҳои ташкилнамудаи Лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон фаъолияти хуб нишон доданд, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии дастандаркорон тақдим карда шуд. ҳамзамон аз ҷониби масъулини Федератсияи футболи вилояти Хатлон ба футболбозон ва мураббиёни дастаҳои футболи духтарона низ сипоснома ва дигар тӯҳфаҳо дастрас гардида, саҳми онҳоро дар рушди футбол миёни духтарону бонувон назаррас арзёбӣ карданд. беҳтарин довар аз вилояти Хатлон дар ин мавсим Наврӯз Воҳидов дониста шуд, ки ӯ дар ин маросим қадршиносӣ гардид. ҳамин тариқ дар байни дастаҳои бонувон беҳтарин футболбоздухтар аз дастаи Хатлон Лайло Халилова дониста шуд ва беҳтарин футболбоз миёни дастаҳои Лигаи дуюми вилояти Хатлон низ ҷоиза тақдим гардид, ки дар ин номинатсия Муҳаммад Муҳиддинов аз дастаи кушони ноҳияи Кушониён соҳиби ин ҷоиза гардид. дар номинатсияи беҳтарин футболбози вилояти Хатлон байни дастаҳои Лигаи якум бошад Саидалии Сафаралӣ аз дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор қадрдонӣ шуд ва Абдухалил Боронов ҳамлавари дастаи Равшани Шаҳри Кӯло бошад ҳамчун футболбози беҳтарини вилояти Хатлон дар Лигаи олии мамлакат бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардид. футбол дар ҳудуди вилояти Хатлон дар ҳоли рушд қарор дорад. Имсол ҳам дар аксар мусобиқаҳои Лигаи футболи Тоҷикистон дастаҳои вилоят хуб ҳунарнамоӣ карданд ва ба дастовардҳои хуб ҳам ноил гардиданд. мешавад ёдовар шуд, ки имсол дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор, ки дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум ҳунарнамоӣ мекард, хоб мақоми аввалро гирифт пеш аз муҳлат ва дар соли 2023 ба Лигаи олиро хат гирифт, ки дар соли 2023 шарафи футболи вилоятро 4 даста ҳимоят мекунад, ки ин хеле як натиҷаи хуб ҳам ҳаст. дар Лигаи олӣ бошад имсол дастаи Равшан ва дастаи Хатлон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва дар Фарҷом дастаи Равшан тавонист, ки мақоми дуюмро соҳиб шавад ва дар мавсими соли 2023 шарафи футболи Тоҷикистонро дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё намояндагӣ кунад. сипас дар ин маросим дастаҳои вилояти Хатлон, ки дар Лигаи дуюми вилоят соҳиби мақомҳои ифтихорӣ гардиданд, бо нишонҳои биринҷӣ, нуқра ва тилло қадрдонӣ шуданд. ёдовар мешавем, ки дастаи Шоҳини ноҳияи Муъминобод имсол дар ин лига соҳиби мақоми аввал гардида дар ин маросим бо ҷому нишон ва сипосномаҳо сарфароз шуд. ба дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор, ки чанд муддат пеш нишонҳои тилло аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тақдим гардида буд, дар ин маросим аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи футболи вилояти Хатлон бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ сарфароз гардид. сипас дар вазъияти тантанавӣ дастаи Равшани Шаҳри Кӯло аз ҷониби ноиби раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов, директори Лигаи футболи Тоҷикистон Сайвалӣ Шоқурбонов ва дигар шахсони расмӣ медалҳои нуқраи 31-умин чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ тақдим карда шуд. ёдрас мешавем, ки дастаи Равшани Шаҳри Кӯло ҳамчун ҷоизадори чемпионати Тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. дар охир аҳли ҳунар бо барномаи хуби фарҳангию фароғатӣ иборат аз суруду мусиқиҳои тараннумгари ватандӯстиву ваҳдати миллӣ табъи ҳозиринро шод гардониданд.